Салому алейкум, бародаро. Як чор телефони арзон гирифтагӣ, бародаро. Бисёри баъдан телефони арзон камерата. Ина, бародар, Redmi Note 7, Redmi Note 7, нархиш 550 сом. Redmi Note 7 550 сом. Не A12, A12 600 сомоне, бародаро, A12 600 сомоне. Не Tecno, не Tecno 600 сомоне, не Tecno 600 сомон. Не Redmi, Redmi Note 9, Redmi Note 9 700 сомоне. Ина, бародаро, як, ду, се, чорта телефони арзонак дар борашон маълумот дагим, бародаро. Лайкҳоро бизанед, подписаться кунед, видео паша хел, бародаро. Ай нархи нави телефоно бохабар шава, бародаро. Ина телефони пачка дорем, беу дорем, любой хел телефона биёрем, битен, хеле на масалан алиш болош мекунед. Ина биём, бародаро, ина алиши дай пеш гам мезанем. Ина любой хел телефон ҳастай, биём, бародаро, марҳамат. Ина кӯчаи бо магазини акай Сифон, бозори Фаровон, дукони 121, бародаро, бозори Фаровон, дукони 121, бародаро, марҳамат. Ина тамошо кунед, шаҳри Қурғонтепа, бозори Фаровон, дукони 121, марҳамат, тамошо кунед, лайкҳоро бизанед, биён, любой хел телефона дорем, марҳамат, бародаро.